Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Паёми навбатии ман ба бародарон ва хоҳарони муҳоҷир ҳастад. Мутаассифона бисёрш вақте ки шаҳрҳои Россия мебиёянд, барои худшон номҳои ғайриисломиро ихтиёр мекунанд, яъне номҳои русиро ихтиёр мекунанд. Мана бародаре пурсид, ки ҳамин аз ҷониби шариат чӣ ҳукмҳое дорад. Мехостум, ки ҳамира барои бародарон ва хоҳарони муҳоҷир бирасонам, ки ихтиёр кардани номҳои ғайриисломӣ хилофи таълимоти ҷаноби Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳастад. Дар бисёри аҳодис ҷаноби Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам умматша ба хилофварзӣ кардан ба яҳуду насоро амр мекунад. Холифул яҳуда ва насоро мефармояд, яъне ки шумо яҳудиҳову насрониҳоро хилофварзӣ бикунед, на ин ки мувофақат бикунед. Вақте ки бародар ва хоҳаре ки номи ғайриисломиро барои худаш ихтиёр мекунад, мисол Россия мебиёянд, номҳои Сашаву, Савику, Сергею, Олег мемонанд номошуна. Ин бисёр дар шаъни як марду зани мусалмон бисёр кори зишт ва нописанд ҳастад. Бародари азиз, ин кор дар шариат ноҷоиз ва кори ҳаром ҳастад. Бародари азиз, аз ин кор ба сахтӣ парҳез бикунед. нигаҳ кунед, ки бародари азиз, ҳамин қавме ки аз дину оину аз худову паёнбари мо безор ҳастанд, мо кӯшиш мекунем, ки барои инҳо осонӣ биёрем. мақсад моро ку ҳеҷ кас маҷбур намекунад, ки ҳамин номҳои ҳамин русиро ихтиёр бикунем. Мо метавонем, ки дар баробари вақте ки мо мегем, ки дар забон барои инҳо талаффуз кардани номҳои мо мушкилай, мо метавонем, ки номҳои исломие ки дар забон талаффуз карданаш осон аст, ин номҳоро ихтиёр бикунем, на ин ки номҳои Олегу, Сашаву намедонам бо чӣ номҳоро мақсад ихтиёр бикунем. ин кор дар шаъни як марду зани мусалмон хеле нописанд ҳастад. Бародарои азиз, аз ин кор парҳез бикунед. шумо агар паёнбартона дӯст медоред, аз паёнбар ту пайравӣ бикунед. паёнбар саллаллоҳу алайҳи васаллам амр мекунад умматша, ки яҳудиҳову насрониҳоро шумо хилофварзӣ бикунед. пас чӣ гуна шумо ба худтун иҷозат метиҳед, чӣ гуна шумо ҷуръат мекуневу як коре, ки ягон кас шуморо маҷбур кардагӣ нестай, ихтиёрӣ як кореро мекунед, ки дар ӯ кори шумо мухолафат ба дастуроти ҷаноби Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳастад. аз ин кор, бародарони азиз, қатъан бипарҳезед. парҳез кунед. Кор бисёр дар шаъни як марду зани мусалмон бисёр нописанд ҳастад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.